салом ва дуруди бепоён нисори якояки шумо бинандаҳои азизу арҷуманд. Инак боз барномаи фарҳангию фароғатии Шоми Диёр аст меҳмони хонадони шумо. Бинандаҳои азизу арҷуманд, чунки ҳамаи мо медонем бемории сил табобатшаванда аст, валекин баъзе аз ашхос аз ин беморӣ меҳаросанд ки аз табобати он даст мекашанд. мо вобаста ба паҳлӯҳои гуногуни ин беморӣ хостем рӯз як суҳбате дошта бошем ва айни замон дар меҳмонии барномаи Шоми Диёр қарор доранд директори маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими вилояти Суғд Зуфлуна Хоҷаева. Ва сароғоз шуморо хушомадид мегӯем ба меҳмонии барнома. мехостам дар оғоз вобаста ба аломатҳои ин беморӣ мегуфтед ки чӣ гуна аломатҳо дорад? дар ҳақиқат имрӯзҳо чихеле ки ба ҳамагон маълум мебошад 24 март ин рӯзи умуми ҷаҳонии мубориза бар зидди бемории сил мебошад ва ҳама вақт мо мегӯем ки ин беморӣ муолиҷашаванда аст. Мутаассифона имрӯз чихеле ки бисёриҳо медонанд гарчанде ин беморӣ муолиҷашаванда аз ҳамин бемории муолиҷашаванда дар як рӯз 4000 нафар вафот мекунанд ва 30000 нафар ба ин беморӣ гирифтор мешавад. Ва аломатҳои ин беморӣ сулфаи давомнокаш аз 2 ҳафта зиёд, арақкунии шабона, харобшавӣ, гумшудани иштиҳо, баландшавии ҳарорати бадан, дард дар қафаси сина мебошад. фаҳмо, ташаккур зиёд. мегуфтед ки ин беморӣ бо кадом роҳҳо мегузарад аз як шахс ба шахси дигар? ин беморӣ фақат бо роҳи ҳавои қатрагӣ мегузарад. бисёриҳо фикр мекунанд ки шояд ин аз насль ба насль гузарад. ин аз насль ба насль намегузарад, ба воситаи алоқаи ҷинсӣ намегузарад, ба воситаи шири модар ё ин ки ба воситаи ашёҳои рӯзгор намегузарад. фақат аз шахси бемор ба шахси сиҳат дар вақти ҳамин сулфа кардан, яъне ба воситаи ҳавои қатрагӣ ин мегузарад. барои ҳамин мо ҳама вақт мегӯем ки агар бемор бошад, бояд ҳангоми сулфа кардан дасти худро бо оранҷаш пӯшад. дар ҳар як баромад, дар ҳар як мулоқотҳое ки мо имрӯзҳо мегузаронем, ана ҳаминҳоро гуфта мегузарем ва ба мардум тавсия медиҳем ки чӣ қадаре ки барвақт муроҷиат кунанд, яъне муроҷиати саривақтӣ, муолиҷаи онҳо ҳамон қадар осонтар табобат мешавад. ва албатта пешгирифтани беморӣ назар ба муолиҷаи он осон ва арзонтар мебошад. ва имрӯзҳо дар шаҳри Хуҷанд, дар шаҳри Исфара, Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов, боз дар Спитамин аз тарафи лоиҳаи ЮСАИД корбарӣ бурда мешавад. дар он ҷоҳо волонтерҳо ҳастанд. дар шаҳри Хуҷанд 20 нафар волонтер, дар шаҳри Исфараю Бобоҷон Ғафуров 30 нафари волонтерҳо ҳастанд. дар дигар ҷоҳо 20 нафари ки онҳо хона ба хона мегарданд, аз ҳоли онҳо бохабар мешаванд ва агар бинанд ҳамин аломатҳоро дарёфт кунанд, аллакай онҳо ба табиби оилавӣ муроҷиат мекунанд. ҳамин мо мегӯем чихел ки ваучер мегӯем нависта бурда метиҳанд ки дар ҳамин суроға ҳамин хел бемор ҳаст гуфта. фаҳмо, ташаккури зиёд. дар мавриди табобат гуфтем, вақте ки шахс комилан табобат мешавад, бояд чӣ чизҳоро риоя кунад? мо гуфтем ки агар дар сари вақт он ҳабҳое ки аз тарафи табибон дода мешавад, ҳамин доруро истеъмол кунад ё ин ки аввал истеъмол мекунад мебинад ки сали аҳволаш беҳтар мешавад, баъзан онҳо бас мекунанд дору хӯрданро ки ин боз ба ин беморӣ давом метиҳад баръакс. вақте ки тамоман алкай сари вақт муолиҷа мекунанд, ҳамаи онҳо дуруст мешаванд ва пас аз дуруст шудан ҳам онҳо бисёртар дар ҳавои тоза бояд гарданд, ғизои солимро истеъмол кунанд. чихеле ки медонем бисёриҳо медонанд ки ҳамин бемории силро бемории камбағалон мегуфтанд, яъне болезнь бедных, агар донед ҳамин тавр меноманд, зеро аз кадом ҷиҳат онҳо дуруст хӯрок намехӯранд. бояд ки анамин ғизои солимро истеъмол кунанд, ҳатто пас аз ҳамин дуруст шудан, пас аз шифо ёфтан ҳам ғизои солимро истеъмол кардан бо варзиш машғул шуданашон дар кор. баъди шифо ёфтан оё эҳтимолияти дубора гирифтор шуданашон ба беморӣ мавҷуд аст? албатта тамоман дуруст мешаванд. вақте ки боз ҳамин агар масалан гирем қоидаҳоро риоя накунад ё ин ки ягон шахси бемор бошаду аз ҳамон гуфтем ки ба воситаи ҳавои қатрагӣ мегузарад. барои ҳамин ҳам мо ҳама вақт мегӯем ки обу ҳавои хонаро тоза карда истед, бо латои намнок пок карда истед. ва имрӯз мана мо мебинем ки бисёр нафарон дар муҳоҷирати меҳнатӣ мебошанд. онҳо дар кадом шароит дар як хона чанд нафар зиндагонӣ мекунанд, чӣ хел хӯрок мехӯранд, дар куҷо хоб мекунанд. ана ҳамон нафарон низ масалан табобат ёфта мераванд, ман дуруст шудам гуфта, боз ба ин беморӣ гирифтор шуданашон мумкин аст. яъне ба воситаи ҳавои қатрагӣ аз шахси бемор ба шахси сиҳат мегузарад. яъне ки махсусан бояд ҳамин чиз диққат дода шавад ки аз нафари бемор бо ин васила канорагирӣ карда шавад. иммунитети худро баланд бардоранд. вақте ки мо бо варзиш машғул мешавем, иммунитети худро баланд мебардорем, мо он қадар бемориро ба худ намеқапем.
агар иммунитет баланд бошад. барои ҳамин ҳам кормандони тарзи ҳаёти солим ҳамеша ба онҳо мефаҳмонем ки тарзи ҳаёти солим ин аз 5 қисмат иборат аст. яъне ин варзиш, ғизои солим, гигиенаи шахсӣ, обу тоб додани бадан ва албатта тарки одатҳои бад. ин ягон ҷой мушкилие надорад ва дар ҳамаи 18 шаҳру навоҳии вилояти Суғд марказҳои мо амал мекунанд. дар он ҷо ҳамин мо баромадҳо мекунем. аз ҳамин 1 март то 31 март моҳонӣ сил эълон карда мешавад. дар ҳамаи мактабҳо аз талабагон диктантҳо иншо расмҳо мекашанд онҳо ва дар ҷамъбастӣ вақте ки мо мебинем барои иншои беҳтарин, барои диктанти беҳтарин, барои расмҳо ва викторина мегузаронем. дар ҳамин викторина кадоме ба саволҳо дуруст ҷавоб медиҳад, онҳоро бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда мешавад. мо ҳамасола дар ҷойҳои серодам, масалан гремагар дар бозорҳо, дар супермаркетҳо, дар истгоҳҳо, дӯконҳои саломатӣ мегузаронем. ман ин брошюрка дар ин ҷо ҳама намудҳо ҳастанд ки ҳам ба забони тоҷикӣ ва ҳам ба забони русӣ ҳаст ин ҷо ки аз инҳо бисёр ҳаст ки мана яъне маълумотҳои зарури тавассути ҳаминҳо тақсим мекунем, ба мардум дода мешавад ин варақаҳо ва мо ягон танқисӣ надорем, зеро аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, аз тарафи раёсати тандурустӣ ҳама вақт дастгирӣ карда мешавад ва ҳамаи он корҳое ки мо мекунем ҳамаин барои баландбардоштани маърифатнокии сатҳи аҳолӣ мебошад ва дар радио низ баромад мекунем. ман ба мардуми вилояти Суғд гуфтаниям ки аз ин беморӣ шарм накунанд. мо бисёриҳоро медонем ки бемории худро руст мекунанд ё ин ки ба духтур муроҷиат намекунанд. баъдҳо мумкин дар хафи он бошанд ки агар ягон нафар фаҳмад шояд писар дошта бошад духтарашро надиҳад ё ин ки духтараш агар бемор бошад келин намекунад гуфта ҳамин хел ақидаҳо ҳам ҳаст. имрӯз ин беморӣ табобатшаванда аст. набояд аз ин шармид, бояд баръакс сари вақт муроҷиат кардан. ин чӣ қадар фоиданок аст ки беморӣ ҳамон қадар тезтар шифо меёбад. ташаккури зиёд. табобати ин беморӣ комилан ройгун аст дар ҳудуди кишвар, вале ки шумо гуфтед ки баъзе нафарот даст мекашанд ки пинҳон мекунанд. ба фикри шумо боз чӣ омил аст ки онҳоро водор мекунад ки бемории худро пинҳон кунанд ва ё ин ки бо хоҳиши худашон аз табобат даст кашанд? ман гуфтам ки мо барои ҳамин ҳам бисёри вақт аними волонтерҳо ба хона мегарданд. вақте ки дору мехӯранд он нигоҳ карда мешаванд ки ҳама доруҳояшонро хӯранд. ҳамин мардум бисёриҳошон мегӯянд ки мо намехӯрем ё ин ки ҳамин бо роҳи онҳо фикр мекунанд ки манин мегӯянд ки бо роҳи халқӣ ҳаракат мекунанд ҳамин муолиҷа кардан ба хай майлаш муолиҷа кардан дорад, лекин набояд ки аз дору даст кашанд. ва имрӯз хай ин паст шудааст, гӯё ки имрӯз мана бисёртар муроҷиат мекунанд. аввалҳо ҷудо бисёр буд ки ҳама қариб ки ҳама ҳамин рӯз кардан мегуфтанд, лекин имрӯз ки ин қадар мо гуфтугӯ мекунем, ин қадар барномаҳо ҳаст, корҳои фаҳмондадӣ мекунем, ба ҳар бобат муроҷиатнокӣ зиёд шуда истодааст ва мегӯянд. лекин дар ноҳияҳо, дар бисёр ҷоҳо ҳоло ҳам ҳаст ва ана барои ҳамин мо корро пурзӯр карда, корҳои фаҳмондадиро пурзӯр мекунем ки ана ҳамин корҳо нашавад, яъне руст накунанд, табобат кунанд. баъзеҳо ҳамин доруро мехӯранд, ҳамин табашон ки мемонад фикр мекунанд ки аллакай дуруст шуданд, барои ҳамин ҳам даст мекашанд. ин баръакс ба зарари онҳо ҳаст ки аллакай ҳамин хел мешавад ки агар ин дафъа ҳамун доруро хӯрда нишаванд таъсир намекардагӣ мешавад, баъзан ба шакли мутобиқгашт бармегардад. барои ҳамин ҳам бояд ҳар як тавсияҳое ки аз тарафи табибон дода мешавад онҳо иҷро кунанд. дар ҳамон ҳолат онҳо тамоман сеҳат мешаванд. яъне ин вобастагӣ дорад ба маърифати онҳо ки то куҷо дарк мекунанд ва муроҷиат мекунанд ва табобатро пурра ва комилан идома медиҳанд. яъне ки ҳолатҳое ҳам ҳаст ки баъзеҳо дар сурати каме беҳбудӣ дидан дар худ даст мекашанд аз табобат ва ин боис мешавад ки беморишон бештар хуруҷ кунад. хуб, вобаста ба корбариҳо шумо таъкид кардед ва умуман мегуфтед ки дар ин соли ҷорӣ чӣ гуна нақшавоз дар ин самт, чӣ гуна фаъолиятҳо ба назар гирифта шудааст? мо гуфтем ки мана моҳи март ҳама гузарондем ва аз сабаби он ки пандемияи коронавирус буд мо одамҳоро ин қадар бисёр ҷамъ накардем ва шукри худо мекунем ки имрӯз ин беморӣ дар Тоҷикистони мо нест, қайд карда нашудааст ва ана барои ҳамин ҳам ки шумо гуфтеду ман гуфтаниям ки вақте ки мо бо мардум суҳбат мекунем мо мегӯем ки бо ниқоб гардан. ҳатто дар ҳамин ҳолате ки масалан агар бемор ҳамин бемории ту ҳамин сил бошад, агар мо гуфтем сулфа кунад бояд дасташ бо оринҷаш даҳонашро руст кунад. хеле ки дар вақти ба бемории коронавирус гуфтем ҳаминро мо мегуфтем ҳама вақт. ва ман имрӯз гуфтаниям ки ҳама бояд имрӯз бо ҳамон ниқоб гардан, зеро ҳатто ана ҳамин бемориҳо инҳо ҳам метавонад гуфтем ки шуш асосан дар ҳамин бемории сил ҳам
аввалин дараҷа шуш особ мебинад дар бемории сил. барои ҳамин ба корбариро мо боз пурзёртар мекунем, дар ноҳияҳо мегардем, бо мардум дар радиоҳо баромад мекунем. Мана ба воситаи ахбори умма маслан бо телевизион бисёр барномаҳо мекунем. Ба наздикиам дар телевизиони вилояти суғд барномаи мои семейни доктор буд ки бахшида ба ҳамин беморӣ буд ва мо телефони худро ба бисёри вақт медиҳем. Вақте ки телефон мекунанд ё ки хоҳиш мекунанд ки оиди кадом беморӣ бошад мо барнома тайёр кунем, ё рафта дар мактабҳо, дар институт, дар донишгоҳҳо оиди ин ё он бемориҳо гуфтугузор карда ба онҳо баромадҳо кард, ба ҳар як саволи онҳо ҷавоб медиҳем ва аз он саволҳое ки ваҳо ба мо медиҳанд мо мефаҳмем ки имрӯз мардум дар ҳақиқат таваҷҷӯҳаш зиёд аст ва донистан мехоҳад ва маърифатнокӣ дар ҳақиқат баланд шуда истодааст. فهمو تشکر زیاد. مخصوصا همین سال 2020 وابسته به همین بیماری چقدر مراجعات بود مخصوصا به مرکز شما؟ اینها بسیارتر به کمک اولی طبی سنتری به کسا مراجعت میکنند و مونی مثلا اگر شمال سنادیو که سلف کنند با آنها مراجعت میکنند. از اون مو اساسا این پیشگیری بیماری میباشد. با مو از مو اومده از کارخانه ها، از دانشگاه، از مکتب ها اومده انا همین خل و ها رو میگیرند. یعنی برای کارهای فهماندهی. برای کارهای فهماندهی انا همین اومده گرفته میبرند و هم در مکتب هم در دانشگاه در باغچه در تمام مؤسسه هایی که هست ما اومده گرفته رفته خودشون غیر از اون که ما برآمد میکنیم باز همین خل با اونها کارهای فهماندهی میکنند با طلبگان. تشکر زیاد. اون میگوید وقتی که شخص اون نشانهایی که ما در بالا قید کردیم نشانهای بیماری رو در خود مشاهده کرد باید اولین کاری که اجرا کنه چی است؟ ما هم وقت میگیم که وقتی که انمی نشانه ها گفتیم مثلا سلفه علاقه از 2 هفته زیاد طبی بلند خراب شوی در اول آنها باید به دکتر طبی اولیوی مراجعت کنند وای میبیاید میبیند با تشخیص میفرستاند و غیر از این من امروز با ما هممون با اون نفرانی که سن و سال کلانتر دارند ما همیشگی میگوییم که در یک سال اقلا یک مرتبه از همین فیلیوگرافی گذرند برای سلامتی خود را فهمیدن. وقتی که همین اگر بناگاه برآمده ماند فهمند که همین بیماری هست علاقه تست رفته معالجه میکنند در حالتی که حالی بیماری این قدر وزن نشده است یعنی در حالت سبک بودن علاقه معالجه میکنند. برای همین هم بهتر میشد که هر در یک سال اقلا یک مرتبه از همین فیلیوگرافی گذرند. فهمت تشکر زیاد. آیا در این حالت خود معالجه کنی توصیه داده میشود؟ نه من میگم که هیچ گاه با خود معالجه کردن مشغول شدن لازم نیست است. من همه وقت میگم که در همین وقتی که ما اوید بیماری کرونا ویروس گفتیم اوید دیگر بیماری ها میگیم خود معالجه کنید این باور کنید که با خودکشی برابر میباشد. برای همین میگم کدام نشانه که پیدا شد همین همه وقت من طبی اولیو رو به خانه جیغ زنند. همه وقت همشیرهای شفقت طبیبان تیار هستند که با آنها خدمت رسانند میبینند میبینند از تشخیص میگذارند و موافق همون وقتی که جواب تشخیص میبرد موافق همون آنها معالجه رو سر میکنند. با خود معالجه کردن هیچ گاه یگان نفر باید که مشغول نشود. فهمت تشکر زیاد. من میگوید که این بیماری چی پیامدها دارد؟ خیلی که در اول گفته گذاشتم در جهان در یک روز 4000 نفر از همین بیماری میفافتد. وقتی که اکنون خودتون فکر کنید وقتی که بیمار میشد تب میکند سلفه میکند با دکتران طبی اولیو مراجعت نمیکند البته آخری این به مرگ آورده میرساند وقتی که معالجه نمیکند. فهمو شما وابسته به لایحه یوسید میگفتید و میخواستم مشخص‌تر میگفتید که اون چند وقت عمل کرده است و در دایره این لایحه چی کارها انجام داده شد؟ این از ماه اکتبر سال 2019 این لایحه کار خود را سر کرد و 5 سال دوام میکند. اصلا خیلی که گفتم در همین 5 شهر و ناحیه‌های ولایتی سوخت اینسپیتامین جبور رسولوف بابا جون غفوروف شهر خوجند و اسفره آنها من خیلی که من با خبر هستم چند نفر والنتیران رو تیار کردن رفته گفتم که از حال بیماران خبر میگیرند با بیماران میدونم که غذاهای خوراکواره برده میدهند با اونها غیر از این همین وقتی که دارو رو میخورند رفته اشتراک میکنند که همین داروهاشون رو بر وقت خورند. میخواستم گفته باشید که با مهاجران مهنتی چگونه کاربری کرده میشود؟ در حقیقت امروز ما با مهاجران مهنتی هم بسیار کاربری میکنیم. من به نزدیکی هر روز چند نفر قریب در یک روز 170 نفر به شهر ایرکوتسک رفتن سفربر کرده شدن. ما با آنها آمده گفتگو میکنیم با آنها میفهمونیم که آنها در کدام شرایط زندگی میکنند چه خیل و البته میگویم که هر خیل کار میکنند که کاری وزنین هست. مثلا من در اول گفته گذاشتم که در یک خانه چند نفر استقامت میکنند. برای همین وقتی که اونها از اینجا میروند علاقه که از تشخیص گذشته همه تیار شده میروند و وقتی که به شهر روسیه میروند در اونجا هم باز از تشخیص میگذارند یعنی گویا که از اینجا آدمان صحت و سلامت میروند و برای همین ما با اونها گفته میگذاریم که
ҳангоме ки мисол мебинанд ки ҳамту ки дар ҳавои хунук кор мекунанд масалан дар онҳо сулфа пайдо шуд аллакай муроҷиат кунанд ба ҳамон шахсони наздикиён ки ҳамин ё дар хонашон мебинанд ки ҳамин як нафар касал шуд сулфа кард таб кард ҳаракат кунанд ки ба духтури ҳамон ҷо як лоҷикаро муроҷиат кунанд ки ҳамин бадтар нашавад онҳо намедонанд ки ин кадом беморӣ анамиха карда мо ба ҳамаи он муҳоҷироне ки ба сафар мебароянд анаминро мефаҳмонем аз ҳаминҳо ба дасти ҳамаи онҳо тақсим карда дода мешавад ва нишонаҳошро гуфта мегузарем ки агар ана ҳамин нишонаҳое дидетон сари вақт муроҷиат кунедтон. фаҳмо ташаккури зиёд. мо вобаста ба ин беморӣ суҳбат кардем вале ман фикр мекунам ки то он ҷое ки аксарияти мардум фикр мекунанд ин беморӣ ташвишовар нестан хуб бояд ки сари вақт ташхис карда шавад тобат гирифта шавад ва назорат карда шавад ва умед мекунем ки мардуми мо аҳлии кишвари мо бо дарки ин масъалаҳо зиндагӣ мекунанд ва кӯшиш мекунанд ки дар пешгирии ин беморӣ дар аз байн бурдани беморӣ саҳми худро гузошта бошанд ва умуман дар фарҷамаи барнома мехостам гуфтаниҳои шуморо ба бинандаҳои азизи мо. ман дар охир гуфтаниам ки ҳеҷ гоҳ аз ин беморӣ наҳаросанд. ин беморӣ имрӯз табобатшаванда мебошад ва ин беморӣ ирсӣ нест аз насл ба насл намегузарад. боз мегӯям ки вақте ки мо сари вақт дарёфт мекунем албатта муолиҷа мешавад. имрӯз тоҷикистони мо як биҳишт осон мебошад ҷое ки тармева ҳаст сабзавот ҳаст ҳама чиз арзон нархи гарон надорад ва агар ҳамин мо гуфтем яке аз 5 қисмат дорад яке аз ҳамин ғизои солим агар имрӯз ғизои худро хӯроки худро хуб кунанд аз ҳамин тармеваҳо сабзавотҳо ва кабутиҳое ки ҳаст агар истеъмол кунанд онҳо ҳеҷ гоҳ ба ин хел бемориҳо гирифтор намешаванд ва албатта агар бо варзиш машғул шаванд на танҳо ба бемории сил балки ба дигар бемориҳо низ гирифтор намешаванд ва умуман ман гуфтаниам ки ҳар як нафар имрӯз бояд тарзи ҳаёти солимро интихоб кунад ва агар имрӯз ҳар як нафар тарзи ҳаёти солимро интихоб кунад вай бояд ки 100 сол умр бенад аз 100 сол кам не ва ҳамин падару модари ҳамон кӯдак низ тарзи ҳаёти солимро интихоб карда бошад ва мо мегӯем ки имрӯз агар саломатии ҳар як шахс 100% бошад 60% он аз худи инсон яъне аз тарзи ҳаёт вобастагӣ дорад 15% ирсӣ 15% ин муҳити зист ва ҳамагӣ 10% ба сохторҳои тандурустӣ вобастагӣ дораду халос яъне имрӯз саломатии мо аз худи мо вобастагӣ дорад. барои ҳамин ҳам боз мегӯям ки тарзи ҳаёти солимро интихоб кунед ва ба ягон хел беморӣ гирифтор намешавед. ташаккури зиёд. дар охир саломатии гавҳари ноёб аст ва шояд як чизи табиӣ аст вале вақте ки мо рӯбарӯ мешавем мегӯем салом яъне ки ба якдигар саломатӣ мехоҳем чун беҳтарин ганҷ беҳтарин дорои ин саломатӣ аст ва саломатӣ чизе аст ки намешавад дар ивази чизи онро пайдо кард ва барои ҳамин бояд вақте ки мо тани солим дорем вақте ки мо солим ҳастем бояд ки онро ҳифз кунем ва ба қадри он бирасем. бинандаҳои азизи арҷуманд мо дар барномаи фарҳангию фароғатии Шоми Диёр суҳбате доштем бо директори маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими вилояти Соғд Зуфруна Хоҷаева ва дар ин барнома мо вобаста ба бемории сил ҳарф задем ва ман умед мекунам ки бинандаҳои азизи мо вобаста ба ин беморӣ маълумоти заруриро дарёфтанд ва ошно гаштанд бо нишонаҳои он беморӣ ва кӯшиш мекунанд ки саҳми худро дар ин самт гузошта бошанд то ин беморӣ аз байн равад. ва бинандаҳои азизу арҷуманд дар фарҷамаи барнома ба якоякои шумо тансиҳатӣ ва хонадони ободро таманно дорем. хайр.